Салом, салом, дӯстони азизу гироми, хуш омадед ба канали мо. Бинен саҳари рӯз кати чӣ хела ҳаво гарми Тоҷикистону гӯем саҳари рӯз кати. Худо ба шукр. Рафтем не гарма дидӣ Сиёвуш инҷа. Ҳами гармида мо ҳама каса оилавӣ гулу дард. Биё рафтем обозе дина обози кади бромон ва тупатагӣ рафтем. Тупатагӣ рафтем. Беҳад ҳаво гарм аст дӯстони азиз. Манам ҳама ҷои пилисос кардам. Ҳозир як бор влажный уборка мекунам тез. Баъд тамом. Инҷа чӣ хеле ки мебинед банкаҳои мо беғарз аз малина. Вай худо ба шукр бо компот кардем. Амахе компотамо олуву олуча очам вай кардан. Ҳамон рӯзи шанбе малина кардем ва рӯзи якшанбе истохе Сиёвуш. Рӯзи якшанбе бо меҳмонӣ рафта буданд Зафаробод ва аунҷа омаданда рахта мешкани хе вай ай деҳмои олуча фурӯхта ҳисобидан рахта гӯем. Баъд як сатилаша харидян овардан. Ман бисёриша ман кардам гӯем. Ман як 20 банка мехостам кардан ва инҷа дар худаш 20 банка ровна. 20 банка зиёд 27 банка ҳай ҳамақа ҳай. Барои ки очамшонам ҳаст. Баъд очам вай кардан сабабе ки ҷӯш буд барои ҳамин набурдан. Ва инҷа да малинаҳо бисёре гуфтанд ки вай ранги компот барин шуда. Не дӯстони азиз беҳад бо хела бинед чӣ хел ғафси нағз шудагӣ ҳастай. Ака аз ҳадди баъди хе омон ту чӣ ба мерасӣ хе вай зимистон дай вай ҳозида нестай хе рафтем хе ман туда гречка пазам ҳама хеле хе аз ҳадди баъд ғафси баъдашам намешад хе камтар нормальни шудагӣ на ғафс ва на суюқи чӣ хеле ки буд. Вай хе видеода нишон дода вай суюқи бад шудагӣ нестай камтар ғафстар шудагӣ ҳастай. Ана мехел дӯстони азиз ва рангаш неси хел сипсиёҳи бад шудагӣ нестай. Рангаш хушрӯ шудагӣ ҳастай. Камерада неки талхтар метобад. Хе рафтем Сиёвуш. Ман саҳар боза кем хе майда кор карда гаштам. Сиёвуш инҷиқӣ кадистай барои ки хела шуд ки ранги гриб барина исто куку хе рафтем гречка пазмуша гречка хира ба хоравад барои ки беҳад вай ҳастай. аз сабаби ҳамин гриппаш чашмош дар карда будан биничаҳош мерезад постоянный. рафтем апаш сари садик рафт. аммо кору бори хона кати мегум ози тез гуфтум влажный уборка кунам трезаҳои полностью пушаму кондитсионера монам ва бо ман каме испандуд кардагӣ ҳастам хонада. Сиёвуш ай ҳамин гриппу сулфа ҳама гуфта барои ҳамин хотир испандуд кардам. хезм гречка вай кунам Сиёвуш нараса ки светеқа ва инҷа да бо лаблабу мондам. рости гап фикр накардам ки лаблабуам хе қимат ҳаста. 1 килош 10 сомон ҳози каша. вай лаблабу ҷӯшон дистам ки то кем хе ранги салат барин карда хӯрам чем хе цорка гузарондана ҳар рӯз хушум наметиҳад гӯем барои ҳамин хотир майли ҳози стирка бо рафтестай. Ҷинсим тамехри ин ҳама вай оборо резондаи шумо махкамаш накардаи
дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ман Нилуфарро гирифтам. Сиёвуш катиштем инҷа мана Сиёвуш мини пикник кардеста печенькаси об. Нилуфар онҷо хурсанд чанд рӯз буд ки мегуфт ки мама самаката гир гуфта. Ба имрӯз овардаша бинед хурсандиша. Аз Сиёвуш гирия нола ки манда самакате. Кошки ҳай карда тонад. Ба зур омадам гӯен ҳамин гармида. Ҷида кард чун ҳар вақта гӯем ҷида шиштем камтар дам гирам бад равем майда. Нағалтад. Тамом ака ба фикрам хона намерем. Оста саросемаш накӣ. Тамом апаш маълимаш даки. Оста сахт телаш нате. Ростика якчанд саволҳо будан. Барои ҳамин хостам ки рӯшнои якҷо хостам ба саволҳо ҷавоб гардонаму баъд якбора равем. Ва мехостам бо бозори Помир равем ягон тарбуз гирем ки неке хушум наметиҳад ки то бозори Помира бо фром гашта. Хеле хай. Бисёриҳо катаряда наистанд ки апа Нилуфар шумо оста Нилуфар. Бисёриҳо наистанд комментарияда ки апа Нилуфар шумо вай таваллуд кардиен чи чанд рӯз набуден ва кай таваллуд мекунем наистанд. Дӯстони азиз, ҳоли мо ба ҳазур ҳастем. ҳоли тобистона пурра мегзаронем. Баъд насиб иншаллоҳ тирамоҳ дагӯем ё ки охирои ҳамин тобистон насиб иншаллоҳ баъд насиб карда бошад гӯем. Анаме хел дӯстони азиз, барои ҳамин ҳоли ба ҳазур бошед. ҳоли вақт ҳастай хела. Анаме хел бо чи гуфтанидам? Бо чизи дига гуфтанидам? Аёдум биромадак. Беҳадам фаромӯш хотир шудаги ҳастам. Ҳама гапом аёдум мебурояд. Беҳад монда мешам ки ҳамаха пеш духтураҳа ки ҳастам. Намедонам ҳоли кай. Ҳам як ба фикрам ҳамин Нилуфар оста сахт телаш нате. Ба фикрам ҳамин бозорравию духтурравию ҳамаш як мешад. барое ки охир ҳеч канест Сиёвуша нигоҳ кунад. Пешочамшон бурдан дар кор. Хай мебинем кай вақт мешад. Ана михел ва бо чӣ гуфтанидам? Аямо хона то ҳамҷа мебиём. Амин ман намедонам барои чӣ. Ман ҳама вақт аями хона буроб худам тоқа бошам. Ёки Сиёвуш кати коляскада бошад ҳама вақт наушник мемонаму ягон музика ёки ягон ҷо бошад мемонаму гӯш карда мебиём то ҳамҷа ва ҳамихе аҳамият метиҳам ки ҳама нигоҳ кардеста ҳайрон мешавам мегӯм ки
ки телефони ман музыка баланд хондаиста боша, барки гӯшомда навошта монда мебинам ягон каста ягон чида аҳамиятам наметиҳам, баям намекунам. Мехе омадаан мегирам, ки мебинам ки одамон мехе нигоҳ кардистан ҳайрон мешавем ки телефонум ягон чиштаст, раза телефон ма нигоҳ мекунам, хиёл мекунам ки амин музыка дар гӯшам чӣ хеле ки баланд хондаста, дар кӯчаам мехе баланд хондаста. Ай ман вай куҷо ёфти Сиёвуш авария кард, агра вай Сиёвуша ёрдам те авария кардаг вай. алами хел дӯстони азиз, бисёр бад гап назанам. Хеста рафта хона хӯрок тайёр кардан дар кор. Ин абети ҳеҷ тайёр накардма. Вай бегоҳӣ мехоҳам ягон макарон, ягон чи бошад, намедонам, ҳатто намехоҳам ягон чи намехоҳам, фақат барои ми кӯдако авқот мепазам. Хеста маҷбур гӯем тамом ахдум ягон чи намехоҳам хӯрдан. Умуман фақат хиёлам тарбуз бошад, тамом. Тарбуз, помидор, бодринги свежи, тамом, дига ягон чи намехоҳам. Баъд нон бисёр мехӯрам. ҳама ҳаракат мекунам ки нон нахӯрам. Не ки бо намешад, наметонам. Хиёл мекунам нон помидор, нон ва тарбуз бошад, тамом, дига ҳеҷ не ки бояд ки кам хӯрдам дар кор. Нона намешад, охо чӣ кор кунам, намедонам. алами хел дӯстони азиз, мо хезем майда равем. Нилуфар. Рафтем. Да, сюда шутит рафтем. Не басаем, хорошо. Рафтем. дӯстони азиз, мо амакай омадем ва ман инҷо дар ками макарон тайёр кардастам. рости гап чӣ хеле гуфтам, намедонам ки чӣ кунам дар ин ҳавои гарм ва авқати тез. гуфтам макарон кунам. кӯдако бериндам, худам хона омадам, пеши айсреза нигоҳшон кардастаму ва пеши авқот тайёр кардастам. тез шавм мегӯм буром нигоҳшон кунем ки ва хавотир ки дур нараванд, раҳи мошин нараванд. Сиёвуш Нилуфар хуб фаҳмадӣ, ки аз Сиёвуш намедрод, вообще хона намедрод. дайди шудиан кӯчада фақат бо хайрот шон ки кошки ҳангин, кошки биёям, бо намебиём. ҳози об меандозим ша, баъд мебурам чой мондан дар кор. торики хе. дӯстони азиз, мана макарони мо низ тайёр шуд. камтарак ман кашидам барои ману Нилуфар. ман ақа бисёр намехӯрам. ман ҳаракат кардастам ки умуман нону хамирию хеле чизо кам хӯрам ва умуман гӯем ҳамин ҳаракат мекунам ки кам хӯрок хӯрам. бисёртар мани помидор, бодринги, мевагию озам хеле чизо бисёр буромадагӣ, ҳам хеле чизо бисёртар хӯраму хӯрок гӯем камтар хӯрам. ана мехоҳам аёдум буромада лаблабуҳоя майда кунам. истодиан мехостам бо камтар дига лаблабу. хай
пагов бад ҳозир майда карда холодильникда мемонам шуна. اینجا سیاوش امروز چیکار کرده؟ بیرون برآمدن من تا خوراک تیار کردم گشتم آمد و سیاوش آمد که آب دادمش بینم که ایزارش چطور دیگه خیلی پوچش تافته است بینم پشتش که ایزارش درونده کجای ده به فکرم رس مونده ایزارش هم خیلی دریده پل نیستی هم خیلی احوال من این دختری کلانه بینن خولیگانیوشه 6 تا ما همینجا ده مولتیک تماشا کردم کارو برویا کردم اوژن کرده شدم کمتر شدن پگه وخدنوی که من خیالم که امروز پنجشنبه امروز جمعه بوده پگه وخدنوی برای همین میشینیم به حضور که یگون کینو یگون چی تماشا کرده هنمی خیلی دوستانی عزیز همین کتی بلوگا با آخر رسانیم و رویم اون کینو تماشا کنیم خیر دوستانی عزیز در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنید